Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб ва хуш омадем ба канали мо. Имрӯз 29 январ аст, қарор дорем дар мошинбозори Душанбе, рӯзи шанбе аст ва рӯз дигар мошинҳо ҳам кам даромадагӣ аст. Мо кӯшиш мекунем ки мошинҳое ки шумо гуфтагӣ будем барои шуморо съёмка кунем ва ҳама рӯза пешкаш бигардонем. Ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем нафарое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, албатта ки дар канал обуна шавен ва дастгириҳои худатонро барои мо дареғ надорен. Дастгирӣ фақат як тарафи шумо бародаро яктаи лайка бигзорен ва мо кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза наворҳоро сари вақт барои шуморо пешкаш бигардонем. Ва ба гуфти шумо бародаро, дар ҳамин моҳи январ ки айни ҳол ба охир мерасад, моҳи январам нархи наво чӣ хел буд, арзон буд ё қимат буд? Баъзеҳо мегӯянд ки арзон буд, баъзеҳо мегӯянд қимат ва баъзеҳо мегӯянд нархи наво ҳамун нархи наво аст. Фикротонро ҳатман дар комментария бинависонед ва мо боз фикрҳои шуморо ҳатман мебинем ва ба ҳамин хотир бародаро дастгириро фаромӯш намекунем ва шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Range Rover Sport бародаро, солаш 2012, обуҷа тонировкаш як сол, Европа, комплектатсияи пулай. Маро як салонам тамошо мекунем. Вавагеф лифт пробегаш 86 ҳазорай. Хуб, старт-стоп, автомат, боркомпютер, климат-контрол, автопилот. Хуб, люк ҳам дорад. Ина як салон шахс мо тамошо кунем. Объёми мотораш 3 дизела, 0,13-14 литр аз худ дорад. Махша. Чанд сумака нархаш? 270 ҳазоруш мега, бо муомила дорад. Номро телефон абгумона? 906 44 86 86. Занг мезанем, бо яка барои шуморо бештар маълумот метам. Ҳай бо нахтонин ҳолати мошина касоида ки Range Rover дар кор аст. Mitsubishi Pajero бародаро, солаш 2014, объёми 3.5 қатъия. Тамошо мекунем, касоида маъқул мешавад, номро якара мемонам, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Хоб, бензини холи, объёми мотору 3.5, чорта баллони нав, суи чархаи худтон дидестем. Документош то октябри 2022 рафт. Марамад як салоншон тамошо кунед. Як 3-4 мушта мошин дар Тоҷикистон гашта. Багреф лифт, дар электропакет. Пробегиш 129 ҳазор, коробкаш автомат, автопилот, боркомпютер, климат-контрол. Народ чӣ кор мекунад. Облюк ҳам дорад. Ки қафо намешавад, дар ҷои дигар нимонем. Ки мошин биёд тоза шува. V6 қатиб аст. Чанд сумака нархаш? 215. Хоб, 215. Чанд хаб расход дорад ка? Дури шаҳрда 16 та мерасад. Дури шаҳрда. Трассада 11-12. Хоб, дури шаҳрда то 16 литр расход дорад, трассада 11 та. Хоб, 215 ҳазор ане. Вариантҳо алиши дорад ки фақат сум? Не, фақат на. Сум, номро телефон абгӯен акамоне. Номеро 902 902 89 89 00 10 00 10 10. Занг мезанед, бо яка барои шуморо бештар маълумот метавам. Хай бо нахтон ин ҳолати мошина. Мерседес Ечка элегант солуш 99, яби моторуш 1.8 бензин яхлане. Газ задагӣ нест, Америка нозад. Тамошо кунед, хеле мошинча тоза кишвар. Ҳуҷҷат танрукаш як моҳи дига буге мондагӣ. Мараван як салон шад тамошо кунед. Дару электропакет, климат-контрол, автомат, кондиционер, печка, АСР дора. Пробег 183 ҳазор буд. Хоб, люкам дора. Салон тоза, салон ай берун да бохшува. Хафон тамошо кунед. Нархира 90 ҳазор мега бародаро. Ду муомила дора, бо арзона мешавад. Боз номроша мемонам, занг занем. 900 00 00 70. 90 тане бо муомила дору хане, муомила дора, бо арзона мешавад. Хундай Аванте 2012 сол, Корея. Мошин вагон, яби моторуш 1.6, бензини холӣ. Марамат нам касои да маъқул мешаванд, онро кара мемонем, занг мезанем, бо барои шумо бештар маълумот метавам. Салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунем. Салон сия. Хоб, мультирул, старт-стоп набуда, коробкаш автомат. Хоб, агар хафон тамошо кунем. Хафон кор мекунем, чи ҷиддӣ. Чанд сумака нархаш? Бо муомила дорухона. Хеле вариантҳои алиши дорад, фақат шумо. Фақат шумо. Номери телефон табу акамона. 938 61 12 21. 938 61 21 12. 938 61 12 21. А, 12 21. 105 ҳазор шумо. Бо муомила дора харид дора бошед, занг бизанед. Бо барои шуморо бештар маълумот метавам. 07 солуш 2004, аби моторуш 1.6, бензини холӣ. Свечи хехтон дидистем. 4 та варони нав. Як салон шам тамошо кунед. Чанд сумака нархаш? 20 та мегем савдо мешавад. Хеле масалан бозуфш. 20 таш мегем савдо мешавад. Да бозор. Номерош 934 200 200. Занг мезанем бародаро, бо барои шумо бештар маълум метавад. Бо муомила хубан 20 ҳазорш мегам. Мерседес Сечка бародаро, хуб неяка ҳолати хубаш тамошо кунед. 98 сола, объёми Диққатӣ газа бензин ай 4 баллон нав оз як салонша мегирам тамошо кунед. Касоеда ки маъқул мешаванд номро кам ҳаст. Коробкаш механикай 408 000 пробег дора. Ҳолати хуб шай, хай ба худтон мебинед. Сени хуб шай. Хай бо муомилаам дора бародаро. Боз як аи тараф мегирамаш тамошо кунед. Нарша чанд гуфти рака? 70 000 бо муомилаам дора. Номро акара мемонам, занг зане қайтон муомила мекунам. Номро акара монам, номро ака 926 00 60. Занг зане қайтон ҳай бо муомила мекунам. Состояниш хубай. Ҳуҷҷатошам ҳаст. Ҳуҷҷат тайёркашам ҳаст, фақат мегири айш мекунӣ.